дахбар моменти зур буд барои харидан монетай нархи будагиш қариб 70% ғалтидагӣ буд ва ия шанс буд барои ки шумо мехаридед. Агар ки нигоҳ кунем рӯи Фибоначчи уже мо дар точкаи миёнаи Фибоначчием ва ин зонаи ҳастае ки дар дани зона уже чикор мекунад, скоро возврат мешава нарх ва тарафи боло меравад. Ва рӯи график дамо явна маълума фигураи технический анализ, фигураи клин пайдо шудагие ки Иран дамо фигураи продолжение тренда ва скоро мо чикор мекунем боло мерем дар ҳолате ки мо инами дани зонае ки дани момент шумо мебинед инам ҷал агар ки мо пробиват кунем анами хати кабута пробиват кунем мо баъдан то уровино як мумкин 1.10 цента брем. Агар ки айрӯи график нигоҳ кунем мо дар дани зона дар ҳамин зонаи уровини паддержкаи бақувват доштем ё ҳамашон ай бақувват будани дани зона нишон метиҳанд. Ман фикр мекунам ки монета агар ки бихарен айни замон минимум дар шумо 5x метиҳад, яъне 5 баробар фоида метиҳад. Тавсияи сармоягузорӣ нестай, и фикри ман метавонад ки фикротон дар комментарий нависед.